ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, расман рақиби навбатии Мухаммад Наимов маълум шуд. Акнун Мухаммад Наимов муҳорибаи навбатии худро рӯзи 22 ноябр дар турнири UFC Qatar дар Қатар зидди варзигари бразилӣ Майрон Сантос мегузаронад. муҳориба дар вазни 66 кг мегузарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. Ва бояд қайд кард ки ин рақиби Муҳаммад ҷангвари хеле сахт аст ки ҳозир мо ба шумо оиди ӯ маълумоти бештар медиҳем. Шумо бошед моро бо лайкҳои худ дастгирӣ кунед. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Ногуфта намонад ки барои Мухаммад Наимов ин ҳафтум муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. Айни замон Мухаммад дар UFC 5 ғалаба ва 1 бохт дорад ки дар охирон муҳорибаи худ моҳи июни ҳамин сол Наимов зидди Богдан Град бо қарори доваро пирӯз шуда буд. Ва акнун рӯзи 22 ноябр ҳафтум муҳорибаи худро дар UFC мегузаронад ки рақиби ӯ Майрон Сантос хоҳад шуд. Майрон Сантос ҷангвари 25-солаи бразилӣ бо рекорди 16-1 ғалабаҳо, 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 8 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Сантос ҳамагӣ 1 бохт дорад ки бо тариқи нокаути техникӣ рух додааст. Майрон Сантос дар UFC 3 муҳориба гузаронидааст ва дар ҳар сеи ин муҳорибаҳо пирӯз шудааст. Дар якум муҳорибаи худ Каан Офлиро бо тариқи нокаут шикаст дода буд. Ана дар ҷанг зидди Фрэнсис Маршал ва Содиқ Юсуф бо қарори доваро пирӯз шудааст ва охирон рақиби ӯ маҳз Содиқ Юсуф буд ки моҳи майи ҳамин сол Майрон дар муҳориба зидди ӯ ғолиб шуда буд. Акнун Майрон Сантосро рӯзи 22 ноябр муҳориба зидди Мухаммад Наимов интизор аст. Ва дӯстон, ин муҳориба барои Мухаммад Наимов санҷиши воқеӣ мешавад ва ғалаба дар ин муҳориба Муҳаммадро ба рейтинги вазни ним сабук хеле наздик мекунад. Барои ҳамин бесаброна ин муҳорибаро рӯзи 22 ноябр интизор хоҳем шуд. Аба худи Муҳаммад бошад омодагиҳои хуби беосеб ва ғалаба орзумандем. Чемпиони вазни миёна UFC Хамзат Чимаев нақшаҳои ояндаи худро дар UFC баён кард. албатта ки ман барои дуюм камарбанди чемпионӣ ҷангидан мехоҳам. Барои ягон кас махфӣ нест. Алекс Перейра ки ҳозир чемпиони вазни ним вазнин аст, агар дар стойка бо ӯ бозӣ накунӣ, пас барои ман ӯ рақиби қулай аст. Ҳама мегӯянд ки ӯ хеле пурқувват аст, лекин ман дар қувва аз ягон кас камӣ надоштум. Ӯ ба монанди ман дар вазни 84 кг баромад мекард ва баъд ба вазни 93 кг баромад. Барои ҳамин зидди ӯ дар вазни 93 кг ҷангидан мехостум. Лекин барои ман фарқ надорад ки рақиби навбатӣ ки мешавад, Насруддин Имавов, Ренье Деридер ё ин ки Энтони Эрнандес. Аз ҳама асос пули хуб диҳанд, гуфтааст Чимаев. Ана дӯстон, худи Ренье Деридер бошад боварӣ дорад ки агар рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ ғалабаи дурахшон ба даст биёрад, пас рақиби навбатии Хамзат Чимаев мешавад. ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки муҳорибаи дар пеш истодаи ман чӣ гуна мегузарад. Агар ки ман баромада Брендон Алленро нест карда тонум, пас барои камарбанд зидди Хамзат меҷангам. Аз нуқтаи назари малакаҳо барои ман муҳориба зидди Хамзат муҳорибаи хуб аст. Шояд ман Хамзатро ба замин афтонида ӯро аз боло идора мекунам ки ҳоло ӯро ҳеҷ кас дар чунин мавқеъ дидагӣ нест. Ҳамчунин дар муҳориба зидди ман шояд ки Хамзат аз дигар муҳорибаҳои пешинаи худ дида бисёртар дар стойка ҷангад. Агар ки худи ӯ маро ба замин афтонад, пас дар замин ман хеле хатарнокам ва якчанд усулҳои хатарнок дорам. Ана агар ки ман ӯро афтонида аз боло монам, пас ман имконияти хуб барои ӯро нафасгир кардан пайдо мекунам, гуфтааст Деридер. хотиррасон мекунем ки Ренье Деридерро аллакай шаби 18 ба 19 октябр муҳориба зидди Брендон Аллен интизор аст ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд ва агар ки Деридер дар ин муҳориба ғалабаи дурахшон ба даст оварда тавонад, пас яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди Чимаев шуда метавонад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.